ассалому алайкум дӯстон мардам тамошобинои канали Саудо ТВ. имрӯз 1-08-2026 сол хонаҳо дӯстон мақсад арзонай ма ҳаракат кард хонаҳои арзонтароша мондум бар шумо дӯстон навор мекунем тамошо кунем. Баъдан дар масъалаи курс доллар, рубл, евро рӯи экрани шумо аз бонки эсхата мондагием дӯстон, яъне муқоиса кунем агар ки пул дошта бошед роҳи кунем мешавад. Баъдан кадомитон хонаҳои фурӯшӣ, мошин, замин, квартира, аппарат чизе ки барои реклама дорен ва хоҳиши дар каналҳои Саудо ТВ реклама дорен, ҳамин номерои ма ҳай дӯстон дар WhatsApp роҳи кунед ёки омада ай пеш наворш мекунем дар якчанд сайтҳо аз ҷумла Instagram, YouTube, TikTok, Telegram ва дигар сайтҳо рекламагузорӣ мешавад дӯстон. Дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед дӯстон. Ман навора шурӯъ мекунам. Сабр карда то охир тамошо кунед. Кадом хонае ки маъқултон мешава рақамошонро мегузорам, оиди хонаҳо занг зад масъия кунем бачаҳо. навора дӯстон шурӯъ мекунем. бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. дӯстои азиза, бор ба киҷо мерава? Прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозимда ба дили пир бовар кунед бача азиз. Боротон роҳӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад дӯстои азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ Telegram канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами Telegram канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. аз шаҳри Ҳисор хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар Ҳисор дар маҳаллаи Уртабузай дӯстон азиз. 4 сотиқ замин дора ва 2 дар хона дора ва 1 та подвал дора. арзиш 280 000 сомон срочно фурӯше бача азиз. рақамҳои WhatsApp рӯи экрани шумо аз номи канали мо ба дили пир муроҷиат карда метавонед дӯстон. калидор, баня, об, свет ҳастай, мактаб дар наздикиш қарор дорад дӯстон. хонара нигоҳ кунед кадом ҳолатда қарор дора, хитон бо як фикр куненда баъдан бихарен бача азиз. 280 000 сомон 4 сотиқ 2 хона плюс бо подвалаш. беҳтарин вариант дӯстон барои харид кардан. марамат занг зад пурсоншен. ҳамихеле хонаҳои арзон ай кадом тарафи Туркистон дар кортонай таги видео комментария кунен, иншоалло доштагиҳо роҳӣ мекунам, мо навор кард пешниҳодтон мекунем. ҳамин навори мара каси тамошо кеса лайкотон намонен то ки ҳамин навори мо тоб рава ҳамин хонаҳо соҳибошонам биё баша азиз. хулоса далши бо хонаҳоро тамошо кардан гирен. дӯстон мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. равон кардан хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи 401, ҷамоати Лолазор, ноҳияи Данғара. 10 сотиқ заминай 2 дар хонаҳай 260 000 сум арзиш. ватсапшон рӯи экрани шумо. гирдаш маҳкам, об, свет дора, роҳ дора, мактаб, балниса, масҷид, ҷамоат, такси ино наздикай дӯстон. ба района мебарад, яъне ки 11 километр аз район берун. роҳ киро 10 сомонай, хона бо хишти хом, 2 хона, коридор, баня дарунаша.
дорои кухни, дегдон хона, пешаш навес 25 метра, то охири хона мега ду роҳ, яъне ки кӯча дени роҳ аз пушти оғил барои молу ҳол, яъне ки роҳ ҳам дорад. дӯстон азизам, хонаҳо дӯстон замонавӣ 6x3, 5x3, 4x3, 5x3 дегдонхона, яъне ки навес пешаш 25 метрай занг дорем. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, дар ҳамин дом мо дорем квартираи фурӯшӣ дар этажи 18 духонага квартира масоати 44 метри квадратӣ. хуб 44 квадрат азиз, фурӯшӣ дар доми Масирок пеши инфексиони Баниса бо беҳтарин ремонт, бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад, аз ҷумла мисол холодильник, стиральная машина, кондитсионер, телевизор. 395 000 сум. рақамҳои ахираш 1676 аз номи канали мо муроҷиат карда метавонед. бача азиз, фикр мекунем ки нархи созаи 18 этаж 44 квадрат 395 000 сомонӣ бо муомила дорад. аз номи Саудо ТВ ба дили пар муроҷиат кунед. дӯстон, навораи моро тамошо кардан гиред, хонаҳо боша роӣ кунед, лайкотро монед, комментариё кунед. ҳамин Саудо ТВ дар хизмати мардуми худмон. дӯстон, ҳаракат ки ҳамо навор мекунем, хонаҳоро пешниҳод мекунем, шумо тамошо мекунед. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. рақамҳои ахираш 1-4, яъне ки 44 44 1-4. 448 000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ, 3 ҳуҷрага, 6 сотиқ замин дар Зарафшонай. бордоре ки аз Душанбе хонаи назди ҳавлигӣ аз ҷои Оботтар кофтесен. марҳамат. райони Зарафшон. ҳавлӣ 6 сотиқ, обши 3 хона, аз роҳи калони Мошингард 1 километр боло. хона тайёр медрои зиндагӣ мекунед дар Зарафшонай. рақамҳои 54 44 44 да муроҷиат карда метавонед. бача азиз, ин ҳамин хона, ин ҳамин ҳолат кардагӣ баҳри харидории серьёзӣ фақат. дӯстон, мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигии навбатӣ. 3 сотиқ замин дора, 4 сотиқ, яъне ки 4 ҳуҷра дора ва 3 сотиқ замин дора. шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабуз. 395 000 сомон. Уртабуз пеши мактаби нав, 4 комнатага, яъне ки 2/7, пашти 3 сотиқ замин. свет, об дора. хонаҳо тайёр барои зиндагӣ. ҳуҷҷат, техпаспорт, ҳалномаи суд дора. илтимос беҳуда зангмон назанед. хонара мақсад ки мо тайёр кардем, хай шароитҳо ҳам хеле ҳолат чид, савдода мондем. 395 000 сомон. рақами ахираш 91 98 да муроҷиат карда метавонед. дӯстони гиромӣ, дӯстон, мегзарем ба шашумин хонаи навбатӣ. 2 ҳуҷрага квартира дар этажи 7, масоати 55 метри квадратӣ дар 3 микрорайон. дӯстон, 77 00 ахири номераи соҳиби мулк. нигоҳ кунед, 55 метри квадратия бо ремонти замонавӣ 265 000 мега. ина дӯстон, марҳамат, беҳтарин вариантай. хеле вариантҳо хеле дӯстон редка мешавад. 2 комната, 7 этаж, 55 квадрат, 3 микрорайон. яъне ки техпаспорт дора. хеле нархта якхонага метан конкрет нибошага занг бизан. об свети доимӣ дар шаҳри Турсунзода дар эгари пешина. ҳай дӯстон, 3 маҳалла дар шаҳри Турсунзода. 55 квадрат, 2 комната, 7 этаж, 265 000 занг занед. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. яъне ки боз ҳастаи квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 250 000 сомон. ай дӯстон, марҳамат,
250,000 сомон, ду комнатага, этажи сеюм, масоати 59 квадратай. Рақами ахираш 67:00 да боқӣ монда маълумотро мегирем дӯстон. Ду комната, этажи сеюм, 59 квадрат, кӯчаи яъне ки улица Каримова 15, ноҳияи Вахш, хонаи нав, ошунаи 3, таъмир кардагӣ, кухни, гарнитур, термикс, обсвет, ремонтҳои замонавӣ, масоати калони 59 қариб 60 квадрат, 250,000 сомон ки мисол беҳад нархи арзонай, ноҳияи Вахшда қарор дорад. Занг бизанед бачаи азиз. Кӯчаи Каримова 15. дӯстон, мегзарем ба 8-умин квартираи фурӯшии навбатӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад дӯстон. Якҳуҷрага квартира дар этажи 6, масоати 61 квадрат, яъне ки срочная баъд фурӯшӣ бардорад азиз. 61,1 метри квадратӣ дар этажи 6 без ремонт, яъне коробка мешавад бача азиз. Автовокзал аст ку, шаҳри Хуҷанд дар автовокзал территорияш қарор дорад бача азиз. Ҳам хеле проект мешавад, яъне ки хонаи мо ҳозир дар ҳолати коробка қарор дорад дӯстон азиз. 275,000 сомон арзиш бо иншоалло ки муомила. 275,000 сомон. Дӯстон, лайкотона монед, подписатсия кунед, фиротона комментария кунед. Чизе ки дар кораи комментария кунед, худохоҳ мо ҳаракат кард, пешниҳодтон мекунем. Касе маро тамошо мекунад, агар ки хоҳиш дастгирӣ доред, лайк монед. Чунки лайкҳои шумо сабаби тобравии навор, тоб ки рафт, хонаҳо иншоалло сӯйбоша меёбад бача азиз. дӯстон, мегзарем ба 9-умин квартираи фурӯшии навбатӣ. ҳале ки квартира гуфтем, хонаи назди ҳавлигӣ дӯстони гиромӣ, 5 сотиқ замин дора ва 3 дархона дорад дӯстони азиз. сади накини хонаи ҳавлигӣ ай бардоро. Бо ремонти замонавӣ 380,000 сомон да. Хеле мисол ҷои обод да. Хеле 5 сотиқ замин, 3 ҳуҷра ва ҳавлира бинен, и ова бинен дӯстони гиромӣ. Гирдаш маҳкам кардагӣ, ремонтҳои хушвақ кардагӣ. Кӯчаи Ризоевда дӯстон қарор дорад, яъне ки дар ноҳияи Фархор, вокзали кӯҳна. хона дар маркази шаҳраки Фархор, кӯчаи Аризоев, вокзали кӯҳна, ноҳияи Фархор. рақамҳои 24-24 лозим бошад, занг бизанед. 380,000 сом. дӯстон, мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар этажи 10, масоати 57 метри квадратӣ. фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Дӯстии халқҳо. хоб наздикии Садиқи Аминҷон. хона дар этажи 10, духонага. хоб 399,000 сомон бо муомилаи шахсӣ. боқӣ монда маълумотро рақамҳои 3055 да метавонен занг бизанен, бигирем бардор азиз. дӯстони азиз, навори мо тамом шид. чизе ки буд роӣ карден, хоҳиш карден, комментария карден, ҳамаша мондем. ман бо далчи ватсап мегзорам, муроҷиат кунед. ин хонае ки мо гуфтам 10-умш бачаҳои азиз дар шаҳри Бохтар ай дӯстон. барои реклама ватсап мегзорам, роӣ ки не ки омада хонаҳотонро ай пеш навор мекунем. зинда бошем бачаҳо. раҳмат ки Саудо ТВ-ро интихоб мекунед, тамошо мекунед бачаҳо азиз.